бародарон ва хоҳароне ки дар шаҳри Москва қарор доранд ва нияти гузаштан аз сарҳадро доранд, ба шумо як бародари тоҷикро тавсия медиҳем ки шумо ба он шахс муроҷиат кунед. Шуморо аз ҷои даркорӣ гирифта аз сарҳад мегузаронад. Аз Москва ба Тоҷикистон ва аз Тоҷикистон низ ба Москва сафар мекунанд. Ва инчунин аз номи канали мо, яъне юристиҷей, ба онҳо муроҷиат кунеду ба худ тахфифҳо бигиред. Дар рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. салом алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои юристиҷей. инак хеле шидагӣ буд ки видео накарда будем, яъне ки хеле ки ӯз медонен филм ролик карда пешкаши шумо кардестем ва дар ҳамун филм мо қонунҳорам фаҳмондестем. касое ки намедонанд кадом филм номаш пеш аз ғарибӣ, бидроен марҳамат тамошо кунед. аллакай ду серияша пешкаши подписчикҳомон кардем. дар ҳамин комментариҳо ма бисёртар савол ҳамин рӯз дуромадам дар бораи авф хондум, яъне ки авфи муҳоҷирон аз Федератсияи Россия. дар ҳамин бора бисёртар савол доданд ки ҳамин чӣ шид авф мешава оё ё ки не. мақсад шахсое ки депортатсия шидагиянд аз Федератсияи Россия. дар ин мавзӯи авфи муҳоҷиро дар моҳи апрел, мақсад моҳи апрели ҳамин сол қайд шида буд. дар ҳамин бораи авфи муҳоҷиро қайд кардагиянд ки бештар аз 200 000 муҳоҷири ҷумҳурии Тоҷикистон аз Федератсияи Россия депортатсия шидагианд ба ҳалномаҳои қоидавайронкунии ҳуқуқҳои маъмурӣ. баъзан шахсонаш то 3 сол мақсад депорт шидагиянд, баъзан нафараш 10 сол, баъзан нафараш то 17 сола ба қайд гирифтагиянд. инак бори охирон 20 декабр, яъне ки 6 рӯз пеш, инами моҳда президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Федератсияи Россия сафар карду ва боз дар бораи авфи муҳоҷиро бо президенти Федератсияи Россия суханронӣ карданд. яъне ки дар ҳамин сафар бештар барои ҳамкориҳои стратегӣ байни ҳамин ду кишвар суҳбатҳо гузаронида шуд ва дар охири суҳбат қайд карданд дар бораи авфи муҳоҷирои ҷумҳурии Тоҷикистон. бародарои ғариб, бародарои азиз, бародарое ки Федератсияи Россия рафта наметонен, савол метиҳен дар ҳамин комментариҳо оиди авф шидан ки кай мешава. ҳамин агар аниқ шид числош, рӯзаш, ман ҳатман худо розӣ боша зинда бошем, як видео мекунам, пешкаши ҳаматон мекунам ва мебинем. иншааллоҳ зинда бошем, бо пурратар маълумотон метиҳем. барое ки ҳозир ҳамин қадар маълумот дарёфт кардаму пешкаши шумо хостум амира бикунам ва ба шумо бирасонам. инак дар охир чӣ гуфтанем? дар канали ман юристиҷей подписатсия кунед ва касое ки ба саволошон ҷавоб гирифтагӣ нестанд, камтар вақт шава насиб, як видео мекунем, ба ҳамаи саволот ҷавоб метиҳем. мақсад ҳам филм ба навор гирифтестему, ҳам ба саволот ҷавоб додестем. ба ҳамин хотир вақтмон камтар тангӣ мекунад, успед намекунем ки мақсад бисёртар ба саволот ҷавоб диҳем. ҳамун филмам агар тамошо кунед, ба баъзе саволотон ҷавоб мегирем, барое ки дар ҳамун филмам мо қонунҳоро мефаҳмонем. инак касое ки аз Федератсияи Россия аз шаҳри Москва ба ҷумҳурии Тоҷикистон ба воситаи мошин омаданиянд ё граница гузаштаниянд, ин ҳамин рақамҳое ки дар экран аст, дар ҳамин рақамҳо занг бизанед, аз номи юрист гап занед, шуморо ба нархи арзон, худо розӣ бошад, меёранд, мерасонанд ба Тоҷикистон. ва шахсое ки дар Москва қарор доранд дандон канданиен ё ки дандон алиш карданиен ё ки табобат карданиен, ин ҳамин рақамҳое ки дар экран аст, занг бизанед. стоматолог тоҷик аст, беҳад нархш арзон аст. худтон медонед ки табобат кардани дандон дар Россия чӣ қадар нархш гарон аст. ба ҳамин хотир муроҷиат кунед, аз номи мо ва бо нархи арзон дастрас бикунед. паноҳи худо бошед ҳама каса баро